дӯстони азиз, мо зиёд мебинем ки мардуми мо ба худмуолиҷагӣ даст мезананд, ба вижа бонувоне ки мехоҳанд вазни худро кам кунанд. онҳо бо истифода аз видеороликҳои гуногуни интернетӣ ба чунин корҳо иҷозат медиҳанд. вале оё шумо медонед ки бидуни тавсияи духтур даст ба чунин муолиҷа задан ин кори хубе нест? ё нафароне ҳам ҳастанд ки ҳар кореро аз андоза берун иҷро мекунанд. масалан, мо дар яке аз барномаҳоямон вобаста ба ҷарроҳии пластикӣ гуфта будем ки як навозандаи британӣ аз ҳисоби ҷарроҳии зиёд чеҳраашро аз доираи одамӣ берун карда буд. ҳоло бошад биёед дар бораи духтаре мегӯем ки барои каме аз вазни иловагии худ раҳо шудан даст ба коре зад ки бояд намекард. яна қаҳрамони барномае аз НТВ шуд. мушкили ин духтар он аст ки ӯ 161 сантиметр қад дошта, вазнаш танҳо 22 килограмм будааст. ин духтар ҳоло аз ҳама духтари харобтарини ҷаҳон буда, ҳар рӯз ҳолаш бадтар гашта истодааст ки ҳатто дигар чизе хӯрда наметавонад. аз рӯи маълумот, мушкилоти ин духтар ҳанӯз аз замони донишҷӯиаш сар задааст ки он вақт 50 килограмм вазн дошт. вале барои вазни худро камтар кардан даст ба парҳезкорӣ зад. ҳатто вай ба ҳафзу тамрин мерафту хӯрокҳои тамоман бекалорияро истеъмол мекард. яна 45 килограмм вазн дошт ва гумон кард ки вазни зиёдатиро партофтан бисёр сода аст. ҳамин тавр оиладор шуд ва шавҳараш нагузошт то кор кунад. яна дар миёни 4 девори хона маҳкам буду ба ҳеҷ кору машғулияте наметавонист даст пайдо кунад. ин боис шуд ки духтар 15 килограмм вазни худро кам кунад. вале ин гуна ҳолати ӯро дида шавҳараш аризаи ҷудошавиашро навишта рафт. ҳамин тавр вазъи яна аз он ҳам бадтар шуд ва дар барнома ба қароре расиданд ки духтар зуд ба бемористон биравад. аммо ба ишораи духтурон чунин ҳолатро барқарор кардан қариб ғайриимкон аст. Тогда вес уходил не так стремительно для меня. Потом, конечно, когда я заметила, я начала обращаться к врачам. В какой момент вы заметили, Яна, сколько вы весили? 30. Ну, а в больнице, Яна, вы лежали все-таки какое-то время? Да, я лежала по 21 день, 2 недели, больше у нас не держат. А ваш муж поддерживал вас? Он сказал, что я не могу, отдал кольцо и сказал, что все. Ой, Господи. Я осталась, получается, одна. Я бросила ради него все. И в итоге я благодарна маме. Я понимаю, что я сама во всем этом виновата.